ҷаҳонишавии иқтисодиёт ва пайдо гаштани рақобати шадид дар муносибатҳои нави бозаргонӣ моро водор месозад, ки ҷузъҳои таркибии ин бахши муҳими иқтисодиётро мавриди таҳлилу баррасӣ ва дастгирии ҳамаҷониба қарор бидиҳем. бо мусоидати роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе тавассути ҷалби сармояи мустақим давоми 3 соли охир як силсила корхонаҳои саноатӣ бунёд гардиданд, ки дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат карда ба ин васила дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии сокинони пойтахт саҳми назаррас гузошт. бо назардошти саҳми арзандаи соҳибкорӣ дар ғанӣ гардонидани бозори истеъмолӣ дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 29 октябри соли 2019 таҳти рақами 664 дар бинои муассисаи давлатии Душанбе Плаза озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе соли 2018 дар соли 2019 ҷамъбаст гардид. баргузоркунандаҳо иттилоъ доданд, ки озмун ба таҷлили сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат бахшида шуд. дар озмун намояндагони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, соҳибкорону тоҷирон ва коршиносону мутахассисон иштирок намуда, ҳадафи дигари баргузории онро дастгирии ҳамаҷонибаи рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва дар ин замина беҳтар намудани фазои корӣ ва ҷалби сармоягузорӣ дар шаҳри Душанбе арзёбӣ карданд. фаъолияти соҳибкорӣ дар шаҳри Душанбе дар доираи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон инкишоф ёфта доимо дар мадди назари роҳбарияти шаҳр қарор дорад. дастгирии давлатии соҳибкорӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти шаҳри Душанбе яке аз масъалаҳои программи шаҳрсозӣ ба ҳисоб рафта, амалигардонии истеҳсолот ва таҳризии барномаҳо ба масъалаҳои мазкур аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. гуфта шуд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ бо дастгирии беоистаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди соҳибкорӣ ва ҷалби сармоягузорӣ қадамҳои устувор мегузорад. озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе давоми як сол аз рӯи 18 номинатсия ҷараён гирифт ва имрӯз иштирокчиону довталабони он бо ифтихорнома, сипоснома, диплому тӯҳфа ва ҷомҳои рамзӣ қадрдонӣ гардиданд. дар ҳамин сол аз рӯи номинатсияи истеҳсоли маҳсулоти истифодаи саноатӣ дар ноҳия ҷои аввалро ишғол карда будем ва инчунин бо бисёр сипосномаҳо чӣ аз тарафи кумитаи ҷавонон, чӣ аз тарафи кумитаи кор бо занони ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз тарафи баъзе корхонаҳои байналмилалӣ мо соҳиби сипосномаву табрикномаҳо гаштем. қадрсозии меҳнат моро ба он водор месозад, ки он таҷрибае ки дорем, он таҷрибаро ба ҷавонон расонем ва кӯшиш намоем, ки саноати сабук дар шаҳри Душанбе рушд ёбад, тараққӣ ёбад, кӯшиш намоем, ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҷои аввалро ишғол кунем. ин барои мо як такони ҷиддие бахшидааст. дар озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе ҷамъияти саҳмии пӯшидаи комбинати шири Душанбе бо номинатсияи истеҳсоли молҳои истеъмолии халқ, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди иттиҳодияи истеҳсолии насоҷии тоҷик бо номинатсияи истеҳсоли маҳсулоти саноати сабук, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Тоҷик Мебел бо номинатсияи истеҳсоли маҳсулоти истифодаи саноат, ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Техно Инвест бо номинатсияи сохтмон тармим ва таъмир, ҷамъияти саҳмии пӯшидаи заводи асфалту бетон бо номинатсияи истеҳсоли масъулаи сохтмон ва конструксияҳо, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Рамзан сохтмон бо номинатсияи меъморӣ ва дизайн, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Рухом бо номинатсияи косибӣ ва ҳунарҳои халқӣ, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Баракати сол бо номинатсияи хӯроки умум, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Газпромнефт Тоҷикистон бо номинатсияи савдо, ҷамъияти саҳмии пӯшидаи Торгмаш бо номинатсияи хизмати маишӣ, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Фавз бо номинатсияи хоҷагидории шаҳрӣ, хизматрасонии манзилию коммуналӣ ва экология, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Тиб барои шумо бо номинатсияи истеҳсоли доруворӣ, маҳсулот ва таҷҳизоти тиббӣ, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Жасмин бо номинатсияи хизматрасонии тиббӣ, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Интерфитнес бо номинатсияи хизматрасонӣ дар соҳаи фарҳанг, варзиш ва туризм, ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди РСМ Тоҷикистон бо номинатсияи хизматрасонӣ барои рушди соҳибкорӣ, таълим, маркетинг, аудит, консалтинг
пешбарии муҳосибот ва кӯмаки ҳуқуқӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди кашфиёт, таҳлил, машварат бо номинатсияи фаъолияти нашриётӣ, хизматрасонии полиграфӣ, дизайн ва реклама, ҷамъияти саҳмии пӯшидаи ТТ Мобайл бо номинатсияи телекоммуникатсионӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ширкати телевизион ва радиои Азия Плюс бо номинатсияи технологияи ахборотӣ ва ғайра бо диплому ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. даври аввали озмун тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе баргузор гардиданд. дар се моҳаи аввали соли 2019 даври аввал ҷанбаст гардида аз ҷониби мақомоти иҷрои давлатии ноҳияҳои шаҳри Душанбе ҷоизаҳо ва ҷомҳо қадрдонӣ карда шуданд. ва даври дуюм ин ҷанбасти сатҳи шаҳрӣ мебошад, ки онро имрӯз мо ташкил намудаем ва шартҳое ки дар низомномаи қарори мазкур дарҷ шудаанд, яъне онҳо бояд фаъол бошанд, давоми 3 сол фаъолияти пурсамар дошта бошанд. дар ин замина гардиши молии онҳо бисёр муҳим ҳисобида мешавад. ҳамзамон ҷойҳои кори зиёд дошта бошанд, ҳамзамон аз пардохтҳои андозӣ қарздор набошанд ва новобаста аз ин фаъолияте ки онҳо пеш мебаранд истеҳсолот ё ки хизматрасоние ки ба роҳ монда дар сатҳи баланд қарор дошта бошад ва аз ҷониби комиссияи махсуси мақомоти иҷрои давлатии шаҳри Душанбе дида баромада шуда баҳо дода шуда ба ҷои муайян сазовор дониста мешаванд. дар озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар умум дар 4 ноҳияи шаҳр ҳудуди 200 нафар соҳибкорон иштирок намуда, аз миёни онҳо дар асоси 18 номинатсияи озмун 18 нафар соҳибкорон ба даври дуюм роҳ ёфтанд. бархат дар ин ки соҳибкорони нав, иштирокчиёни нав зиёд шудаанд, яъне корхонаи истеҳсолӣ тибқи мана ҳадафи 4-уми санадони кишвар зиёд гаштанд ва ин ҳадафҳоро хуб соҳибкорон қабул намуда пешравиҳо карда, дар ин замина мо иштироки онҳоро боз бештар қабул кардем, яъне ки дар озмун ҷой додем. дар ин замина хотиррасон мекунем, ки озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе ҷиҳати баланд бардоштани манзалат ва нуфузи соҳибкорон дар ҷомеа, таблиғи дастовардҳои бунёдкоронаву созандаи онҳо, дастгирии ҳамаҷониба ва ҳавасмандгардонӣ бо мақсади рушди минбаъдаи соҳибкорӣ дар шаҳри Душанбе баргузор ва ҷанбаст гардид, ки соҳибкорон дар навбати худ аз ин иқдоми шаҳрдорӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. ҳама ин озмунҳо албатта барои ҳавасмандкунии соҳибкорон як роли муҳим мебозад, ки рӯҳияи соҳибкории онҳо бардошта мешавад. ҳозир дар давлати мо барои соҳибкорон тамоми шарту шароитҳо муҳайё карда шудааст ва ҳар як ватандӯсти Тоҷикистони азизи мо бояд ки барои рушди давлатамон, барои гулгулшукуфоншавии шаҳри зебои мо Душанбе ҳиссаи худро гузаронад. ва агар муқоиса кунем, назар ба солҳои гузашта мо майда якак бошем, агар як марказҳои хизматрасонӣ, ҳозир он марказҳои хизматрасонӣ мо васеътар шудагӣ, шумораи коригарон ҳам зиёд шуда истодааст. ҳамаи ин шукргузорӣ аз ҳамин сулҳу субот, аз ҳамин дастгириҳо, аз ҳамин имконияти васеъ барои соҳибкорон мебошад. таъкид менамоем, ки рушди соҳибкорӣ ва мусоидати ҳамаҷониба ба фаъолияти он вазифаи аввалин дараҷаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба шумор меравад. зеро соҳибкории хурду миёна, хусусан соҳибкории истеҳсолӣ, яке аз омилҳои муҳими баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ва заминаи боэътимоди таъмини рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ, афзон намудани табақаи миёнаҳол ва ҳалли масъалаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ мебошад. шукргузорӣ аз он мекунем, ки дар зери парчами сулҳу субот қарор дорем ва шукргузорӣ аз он мекунем, ки имрӯз
асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон барои мо соҳибкорон чунин шароит фароҳам овардааст ки имрӯз мо имконият ва шароит дорем ки маҳсулоте истеҳсол кунем ки ивазкунандаи маҳсулоти воридотӣ бошад. Ташкил кардани чунин озмунҳо пеш аз ҳама барои мо соҳибкорон муаррифӣ медиҳад, дуюм ҳавасмандӣ медиҳад. Дар ҷавоб ба ин ғамхориҳо аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе барои ба мо соҳибкорон шудааст. вақте ки бовар мекунанд, вақте ки муаррифӣ мекунанд, вақте ки ҷоиза меспоранд, мо худро дар назди ҳукумати ҷумҳури вазифадор ҳисоб мекунем ки яъне то ин дараҷаро расидана ва қадрдонӣ кардана мо бояд бо зиёдтар кӯшиш кунем ки сазовори ин ҷоиза ва ин боварӣ бошад. ҳамин тавр ғолибони озмун аз рӯи ҳар як номинатсия бо диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ барандаи унвони пешсафи соҳибкорони беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2018 қадрдонӣ шуданд. Дар озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе ғолиби номинатсияи истеҳсоли масъулаи сохтмон ва конструксияҳо ҷамъияти саҳмии пӯшидаи заводи асфалту бетон ҳисобида шуда бо ифтихорномаи шаҳри Душанбе ва ҷоми фахрии ғолиб сарфароз гардид. ёдрас мешавем ки озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе аз соли 2006 инҷониб бо мақсади ҳавасмандгардонии соҳибкорон ва рушди минбаъдаи соҳибкорӣ дар шаҳри Душанбе доир мегардад. Дар фарҷоми чорабинӣ барои соҳибкорон барномаи фарҳангӣ пешниҳод гардид. дар 9 моҳи соли равон дар шаҳри Душанбе ҳаҷми умумии воридоти сармоя зиёда аз $230 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дод ки аз он сармоягузории хориҷӣ баробар аст қариб ба $94 миллион. Дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе 32 корхонаи ташкилот бо сармояи хориҷӣ фаъолият намуда ба иқтисодиёти шаҳр тақрибан $94 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маблағ ворид намуданд. дар асоси маълумоти феҳристи ягонаи давлатӣ дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар пойтахт шумораи умумии субъектҳои хоҷагидор ба 42210 адад расидааст. ҷамъияти саҳмии пӯшидаи заводи асфалту бетон ки роҳбарияшро соҳибкори ҷавон Тоҳир Ҳукуматов бар уҳда дорад, аз соли 2002 то ин ҷониб фаъолият мекунад. роҳбарияти корхона ба хотири саҳм гузоштан дар рушду пешрафти пойтахт, ободу зебо кардани кӯчаю хиёбон ва роҳҳои шаҳр ҳамчун иқдоми саховатмандона солҳои 2017 то 2019 дар маҷмӯъ наздики 30 километр роҳҳои шаҳри Душанберо асфалтпӯш кард. дар ҷамъияти саҳмии пӯшидаи заводи асфалту бетон дар як вақт якчанд намуди маҳсулот аз қабили асфалти майдадона, асфалти калон, сангрезаи боқир сиёҳкардашуда истеҳсол карда мешавад. дар сехҳои корхона маҳсулоти оҳану бетонӣ аз қабили канорасангҳои бари роҳ, новаҳои оҳану бетонӣ, болопӯши новаҳои оҳану бетонӣ, ҳалқаҳои бетонӣ, болопӯши ҳалқаҳои оҳану бетонӣ, тахтасангҳои роҳҳои пиёдагард, маҳсулоти оҳану бетонӣ барои сохтмони каналҳо ва новаҳои оҳану бетонӣ барои хатҳои қубурҳои гармидиҳанда аз маҳсулоти дигари коргоҳ аст ки бо сифати ҷавобгӯ ба талабот истеҳсол мегардад.